ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хонаҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp, имейл крамода рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза хона рӯй кардан хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода, Панҷакин, шаҳри Бухтар, Рӯдакӣ ва дигар тарафот. Дӯстони азиз, нархҳо сар мешаванд аз 50 000 сомонӣ. шахсоне ки ягон маҳсулот доранд, ягон хона доранд, ягон замин, ягон квартира барои фурӯхтан, маромад рақамҳои тоқа WhatsApp, имо позитсияни кор мекунам. Мақсад ки чӣ реклама ки боша, маромад дар ҳамин рақамода муроҷиат кунед, дар ҳамин WhatsApp, мақсад ки сурат маълумот шуда кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. ва шахсоне ки дар ҳамин навор агар хонаи маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария мо нависед. Мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Дӯстони азиз, курси имрӯза 118 сомонӣ аст. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Маромад дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта каналро ба шумо тавсия метавем. Канали Пухтупаз аст, ки номи каналашо Модари Пурҳунар 01. дар ин канал метавонед ки шумо авқотҳои бомазза, авқотҳои необични, салатҳои ҳаргуна, тарзи пухтани шириниҳои ҳаргуна барои хурсандитон ҳамаша видео карда дар каналаша мондагӣ ҳастанд. ҳар тарзи пухтанаша ба шумо нишон медиҳанд. Метавонед ки шумо дар YouTube, мақсад ки Модари Пурҳунар 01 занед, номи каналашо мебурад, ёки ҳамин дар комментария ман силкаша мегузорам. ҳамин промои болош даҷиқен, ҳамин каналда шумо мепартоянд. ҳама каса медорем, апашкара дастгирӣ мекунем, обуна мешавем. Дӯстони азиз, маромад ба шумо ҳамин каналда тавсия метиҳем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати 10-солагии Истиқлолият, деҳаи Файзбахш, номи пештараш Комсомол. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 14 хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ, бо об свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, гирди хона маҳкам. нархи хона мега срочная, нарша мега 300 000 мегем, бо мегад муомилаи хуби хуб мега мекунем. Дӯстони азиз, кадоми дар шаҳри Турсунзода махалли хона ки лозим бошад, срочна мегад, нашод сумош бо арзон мешавад. парамои рақамҳои мегафони ҳисобишон, парамои рақамҳои WhatsApp-шо, кадоми шумо ки мехарем, маромад занг занед, бештар маълумот чагирен. Хона бо ремонтҳои замонави гирдаш кушод. Дӯстони азиз, маромад занг занем. шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорен, ёки замин, квартира, мошин, чизе ки барои реклама кардан, маромад сунед дар рақамҳои 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram пайвастро рӯй кунед, мо реклама мекунем. шахсоне ки агар дар ҳамин навори мо маъқули хона наёфта бошед, дар комментария нависед хонаи заминаи квартира. мо дар видеои оянда видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба эълони навбатӣ. дӯстони азиз, телефони фурӯшӣ ҳастае ки пачка мега Redmi Note 8 ҳастае ки ҳамаш комплектае. МТЖ мегад, имейлаш гузаштагӣ ҳаст. дӯстони азиз, памяташ мегад 64/4. дӯстони азиз, коробка, документ ҳамаш комплектае. пачка мега истода бурдагӣ нестае. нархаш мега 1200 сомон мегад. нави пачка мегад ё хушо дар магазин қиматтар ҳаста, не ки ай сумшо дар кошта пачка идеални сайзияне, мақсад истода бурдагӣ нест. навода туфа кардаган чи кардаган, мақсад ки МТЖ гузаштагӣ ҳаст. нархаш 1200 сомон, ҷои шуча дига арзон мешавад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд доставка мегад, рӯӣ мекунем. ҳамаш мега 100% МТЖ гузаштагӣ ҳаст. памят 64, суратгиракш мега зур, ҳамаш коробка, документаш қоидавӣ. 1200 сомон нархи ахирша мега соҳибош. ина рақамҳои 918, рақамҳои дастишона ва дар рақамҳошонам WhatsApp доранд. кадоми шумо ки мехаред ҳамин телефона, мақсад ки Redmi Note 8, маромад занг занед, бештар маълумот чагиред. нархш арзон аст ва пачкае. дигар маълумотои пурра ва аниш аз рақамҳош, кадоми дар махалли телефонро лозим бошад, срочнае. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае. дӯстон, срочнае қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, Ункаи Ҳисорда. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 15 хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳои нав сохта. дӯстони азиз, ки проектҳои нав карда, ремонтам кардагӣ ҳаст. обши хона хайди дести навора чи хеле дурнуш. об свет, гирди хона маҳкам. нархи хона мегад 250 000 сомон ҳастае. боз мегад муомила ва савдош мегад дар назди хонае. дӯстони азиз, тоқа суми холия мега алиш палиш намешавад. кадоме ки мисол мехара ҳамин хонара, омода мега аз пеш бине. нав мо мақсад ки маълумотша гуфтем. дар шаҳри Ҳисор, Ункаи Ҳисорда мега соҳибош, бо кадом ҷамоат, кадом чиша бухтон маълумотша пурсида мегирен. парамои рақамҳои мегафони ҳисобишона ва дар рақамҳошон WhatsApp дорам. маромад дӯстони азиз, шахсоне ки мехарен срочнае бо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд.
ва кадоме ки мисол хона дора, замин дора, квартира хоҳе ки дар канали мо реклама монда маромад сун азиз 885 1220 WhatsApp имо Telegram дорем, рӯи кунем реклама мекунем ва шахсоне ки бозам мегӯям дар ҳамин навор агар наёфта бошед ҳамин хонаи махқулитона дар комментария нависед, мо дар видео ояда видео када пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Панҷакен дар деҳаи Ёрӣ, кӯчаи Хушвалоӣ. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кадагӣ тайёр аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухлисон азиз ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. 4 дарахонаи калон аст, подвалам мега дорад, 8 сотиқ дига замин. нархаш мега 320 000 сомонӣ аст, мега соҳибшон боз муомила мешавад. бисёр шахсон аз тарафҳои Хуҷанд, ҳамин хел мақсад аз тарафҳои ҳамин Панҷакен хона заказ карда бари шумо хонаи гуфтагитон мақсад пешкаш шидак мондем. рақамҳои соҳибшон аст рақамҳои 34 WhatsApp ҳам кор мекунанд. мақсад кадометон ки мехаред занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. дӯстони азиз, маълумотҳои пурра ва ҳанид аз рақамҳошо кадоме ки мисол харидор ки боша мега омада аз пеш бинад боз муомила дорад. лайкор занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ай вокзал мега то хонара мега 2 километре, мақсад ки партадилдай пеши ресторани Шоҳроҳ мега соҳибош бухахтор маълумот ча мегирен. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки обшин 14 дигар хона кардагӣ аст. якта калидори 7 ба 3 мега дӯстони азиз, гирдаш мегад маҳкам, даврӯза мега дорад дӯстони азиз. хонаҳо мега дарун берун мега шикатур кардагӣ, монтаж ҳамаш кардагӣ аст, фақат камтар ранг губор мондагӣ аст, ба дили худтон мекунед. нархи хона мега 280 000 сомонӣ аст, боз мегад муомила ва савдои хуб мешавад. шаҳри Бохта дӯстони азиз, ай вокзал мега то хона 2 километр дар партадилда. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона шумо хоҳед агар фаҳмида, рақамҳои соҳибшон аст, рақамҳои 918, рақамҳои WhatsApp занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. ба хотири меҳнатҳои мо дӯстони азиз, лайкора мезанем, фаромӯш намекунем ва фикрҳои худтона дар комментария менависем. шахсоне ки мисол мошин, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад дар рақамҳои 885 1220 WhatsApp мо дора, рӯи кунед реклама мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочная, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дӯстони азиз, тарафи Бакуал, назди парки Айнӣ. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кадагӣ тайёр аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухлӣ, дӯстони азиз, термис дорад. дӯстони азиз, хона мега тайёр аст, 4 сотиқ замин аст, 3 хонаи калон, 2 тага ҳуҷраи 5 ба 5, бо як хонаи дигар бо майдатар аст, кухни 3 ба 3, баня, дӯстони азиз, отдельная, термис мега дорад, мақсад ки ҳамаш қоидавӣ аст. хобу тага бассейнча мега дорад, боз аст, бочкаи об, ҳоҷатхона ва дигар чош отдельни. ҳай маълумот ча гуфтем, мақсад ки ҷамоати Бакуал мега тарафи парки Айнӣ. нархи хона 320 000 сомонӣ аст, боз мегад муомила ва савдои хуби хуб мешавад. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ бошад, агар нами рақами мегафони тоқа аст, метавонед ки занг занед, маълумотҳои пурраша аз ҳамин соҳибаш гирем. шахсоне ки мисол дар ҳамин навор агар наёфта бошед хонаи маҳқулӣ, замин ё квартира, дар комментария мо нависед, мо дар видео оянда видео када пешкаш мекунем. фақат лайкотона фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, пеши мағозаи 7 Ахтар. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 41 квадрати метр. ремонтсон азиз кардага аст, бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дӯстон азиз, хонаи 41 мегад, яъне квартира 41, поёни Корвон, мағозаи 7 Ахтар. дӯстон азиз, 2 этажа хона аст, мега соҳибош дар якумаш қарор дорад. нархи квартира 283 000 сомонӣ аст, боз муомила ва савдои хубаш дар назди квартира. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин квартира шумо хоҳед агар фаҳмида, рақамҳои соҳибшон аст, мегафон аст, маромад занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. лайкора занед, дӯстони азиз, навори моро падилшаш кунед ва навора то охираш тамошо кунед, чунки квартира ва хонаҳо хела бисёранд. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочная, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, Салимзода 30, пеши бозорча, мактаб, садик ҳамаш дар пешаи наздик.
дӯстон аз духонага квартира ҳастае ки дар чорумошона қарор дорад 56 квадрати метр бо обсои таъминат домои советский пешина ҳастае бо хахтон маълумоти пурраш аниқша мегирен духонага чорумошона 56 квадрати метр бо обсои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва дигар чизҳои лозимӣ бозорча мактаб садик банк аптека ҳама чи дар наздикиш ҳастае нархи квартира мегӯяд срочная 275 000 сомонӣ ҳастае боз мегӯяд муомила савдо мешавад 275 000 сомон ҳастае биён мекунед пеш бинед агар ки махлотон шуд бо нархи сомош муомила ва савдо мекунем марамат дигар маълумотои пурра ва аниж аз худашон дӯстон азиз гирен шахсоне ки боз мегӯем агар хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад марамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо телеграм дорем рӯи кунед реклама мемонем мегзарем ба наҳам квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухтар шаҳри қурғонтепа сӯна дар тецда духонага квартира ҳастае ки дар чорумошона қарор дорад 55 квадрати метре бо обсои таъмин ҳастае ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва ремонтам дорад дӯстони азиз квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад инчунин мегӯяд ҳуҷҷат техпаспорт дорад шаҳри бухта шаҳри қурғонтепа яъне ки тецда маркази шаҳрдай нархи квартира бо ҳамаи чизи чораш 360 000 сомонӣ ҳастае ки боз мегӯяд муомила мекунем домои советскияй ба қувватай мақсад ки пеши чидай инаи миясариба мегӯяд дӯстони азиз амҷо дар байни чида вокзал бозори фарғона наздик аст ва байни нихи бозор да хоб прамои рақамҳои билайни соҳибшуда ягон савол ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмидан марама занг занед ба шумо моша фаҳмода мекунам мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи сино пеши отели дӯстии мардон дӯстони азиз назди отели дӯстии мардон якхонага квартира ки духонагаам карда метавонем дар чорумошона қарор дорад 40 квадрати метре бо обсои таъмин аст дӯстони азиз ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос дорад дӯстони азиз ҷои беҳтара мегӯяд ремонт мегӯяд кардагӣ обсои мегӯяд доимияе дута мегӯяд балкон дорад дӯстони азиз отопление мегӯяд гузарондагӣ ҳастае ягон сехонагаам боша мегӯяд алиш мекунем мақсад ки бо маслиҳат мекунем агар сехонага боша мегӯяд алиш мекунем ва нархи ҳамин хонаи ҳозираи мо гуфтагӣ 352 000 сомонӣ ҳастае ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад лаби роҳ дай прамои рақамҳои соҳибшуда рақамҳои мегафони соҳибшуда ахираш 0990 шахсоне ки мехарем марама занг занем маълумотои пурра ва аниқша аз рақамшон гирем алишам ба сехонага хоб дӯстони азиз мо барои шумо меҳнат мекунем хона замин ёфта мемонем шумоам дастгирӣ кунед лайкотонро фаромӯш накунед ва навори мо дар ватсапи мо подписаш кунед мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ҷамоати одилида ҷои ободӣ шуда мегӯяд ҷои хуб дай 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ ҳастае дӯстони азиз ки обуш мегӯяд ҳастае ду дар хона ҳастае ки дванашта одамо зиндагӣ доранд об ҳастае айцентр мегӯяд айцентри ваҳмӣ мақсад ки ваҳдат мегӯяд то хонара тақрибан мегӯяд 6 километр маршрут ва такси мегӯяд мерава меояд дар наздикии хона мегӯяд мақсад мактаб садик мегӯяд оянда уже шидесае хоб пеши хона кате мегӯяд мошин мегзара масҷидам мегӯяд наздик аст дӯстони азиз хона новостройка тӯпли пол ва дигар чиҳои лозимӣ ва ҳуҷҷатам мегӯяд дорад проектҳои нав ката гидаш маҳкам нархаш мегӯяд 50 000 сомонӣ дӯстони азиз рақамҳои мегафони соҳибшуна шахсоне ки дар кор ҳастае мақсад ягон маълумоти иловагӣ хоҳен агар оиди ҳамин хона фаҳмидан метавонед занг занед маълумотша гирен нархаш бениҳоят арзон ҳастае 50 000 сомон ҳастае боз муомила мешавад дар комментар нависед ки аз ваҳдат хонаҳои арзон мо намедонам баъри шумо арзон дар ноҳияи одилӣ дӯстони азиз марама занг занед маълумотша гирем хоб шахсоне ки мисол хона замин квартира чизе ки барои реклама дорем марама дар рақамҳои болобуда роя кунед ин дӯстони азиз навори имзои мо то видеои оянда.